расман муҳорибат дар вазни сабук байни Гурам Кутателадзе бо рекорди 12.3 ва Тиаго Мойзес бо рекорди 16.6 рӯзи 21 январ дар Бразилия дар турнири UFC 283. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои дастгирии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонен ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. чемпиони пешинаи Беллатор Майкл Чендлер эълон карда гуфт ки бо топови ҷангвари вазни нимёнаи UFC Хорхе Масвидал ҷангидан мехоҳад. ба ма гӯянд ки ҳозир дар UFC ки аз ҳама ҷангвари дурахшон аст. ба ма гӯянд ки агар ки ҳозир мо овоздиҳӣ кунем, мухлисон ба кӣ овози худро медиҳанд. ма якчанд дастовар дорум ва ният дорум ки боз якчанд дастоварди дигар ба даст биёрам. камарбанди BMF дар назди ман хеле хуб менамоид. пеш ман оиди ин муҳориба фикр намекардам, аммо кӯшиш кунем гӯем ки ин муҳориба барои ҷаҳони ММА шавқовар нахоҳад шуд. Майкл Чендлер зидди Хорхе Масвидал барои камарбанди BMF. дуэл Скала Ҷонсон бо ин камарбанд ба майдон мебарояд ва баъди 15 дақиқа ин камарбандро ба ман медиҳад, гуфтааст Чендлер. хотиррасон мекунем ки камарбанди BMF-ро UFC танҳо барои як муҳориба сохта буданд, барои муҳорибаи Хорхе Масвидал ва Нейт Диаз. тарҷумаи BMF дӯстон тақрибан ана ҳамин гуна тарҷума мешавад: аз ҳама ҷангвари нотарс, ва ин камарбандро ҳимоя кардан ё ин ки ба дигар ҷангвар дода намешавад, агар ки худи соҳиби ин камарбанд ин чизро нахоҳад. барои ҳамин дӯстон, агар ки худи Хорхе Масвидал хоҳад, пас метавонад ки ин камарбандро дар муҳориба зидди ягон ҷангвар монад. ба фикри шумо дӯстон, Майкл Чендлер ба Хорхе Масвидал муҳорибаи вазнин дода метавонад ё не? метавонед фикротонро нависен. чемпиони муваққатии пешинаи UFC дар вазни сабук Дастин Порье эълон кард ки танҳо муҳорибаҳои калон ва шавқовар мехоҳад. ба ман муҳорибаҳои калон ва шавқовар дар кор аст. ман чанд муддат пеш сегонаи хатарнокро маҳкам кардам. Ҷейсон Гейҷи, Эдди Альварес ва Майкл Чендлерро шикаст додам. барои ман боз якчанд муҳорибаҳои шавқовари дигар ҳаст, аммо ҳозир ман номи аниқи онҳоро гуфта наметавонам. ман муҳорибаҳои шавқовар ва дурахшон мехоҳам, муҳорибаҳое ки муҳорибаи сол шуда метавонанд. чунин муҳорибаҳо ба ман илҳом мебахшанд ва маро дар ҳаяҷон мегузоранд. ман тӯли чанд сол Чендлерро дар Беллатор назорат мекардам ва якчанд ҷангваронеро ки ӯ шикаст додааст мешиносам. ӯ ҷангвари хатарнок аст ва дер ё зуд хатари ӯ ба шумо мерасад, гуфтааст Порье. дӯстон, фикр мекунем ки айни замон муҳорибаи беҳтарин барои Дастин Порье ин реванш бо Ҷейсон Гейҷи аст. онҳо метавонанд ки боз як муҳорибаи соли дигар ташкил кунанд. шаби гузашта ситораи UFC Ҳамзат Чимаев дили худро холӣ кард. ӯ оиди шикоятҳои Фрэнсис Нгану, оиди Камару Усман, оиди Исраил Адесаня фикрҳои худро баён кард ва дар охир чемпиони нави UFC дар вазни миёна Алекс Перейраро бори дигар ба муҳориба даъват кард. пеш ман фикр мекардам ки вақте ки Камару Усман Леон Эдвардсро шикаст медиҳад, пас дар муҳорибаи навбатӣ ман бо Усман меҷангам, аммо ӯ бой дод. ҳамчунин ман фикр кардам ки Адесаня Перейраро шикаст медиҳад ва ба ӯ рақиби нав, хуни нав дар кор мешавад. ва киро ташкилоти UFC ба ӯ медиҳанд? ба ғайр аз ман дигар ягон кас набуд, аммо Адесаня низ мағлуб шуд. акнун Перейра ва Адесаня реванш гузаронидан мехоҳанд ба монанди Усман ва Эдвардс. барои ҳамин ман намедонам ки чӣ кор мекунам, гуфтааст Чимаев. ва дӯстон, дар ҳақиқат ҳамаи нақшаҳои Ҳамзат барбод рафт. акнун ӯ намедонад ки бо кӣ ҷанга ва ӯро чӣ интизор аст, аммо ба ҳамаи ин чизҳо нигоҳ накарда, Ҳамзат Чимаев муҳориба зидди Алекс Перейраро қабул кард. оиди ин чиз худи Ҳамзат Чимаев дар саҳифаи инстаграми худ хабар дод. Алекс Перейра, биё рӯзи 10 декабр муҳориба гузаронем. ман аллакай розӣ шудам. акнун навбати ту, навиштааст Чимаев. ҳамчунин Ҳамзат Чимаев оиди шикоятҳои Фрэнсис Нгану ки гуфта буд ки ба ӯ маблағи кам медиҳанд фикрҳои худро баён кард. бисёри ҷангваро шикоят мекунанд ки UFC ба мо пули хуб намедиҳад. аммо ҳамаи ин шахсо 2-3 сол пеш дар куҷо буданд? онҳо ин чизро дар ёд надоранд. то ба UFC омадан, ман на хона ва на пул доштам.
Фрэнсис нигану мегӯяд ки ба ӯ пули кам медиҳанд, аммо пеш ӯ нақл мекард ки дар кӯчаҳо зиндагӣ мекард. Акнун ҳозир ӯ ин чизҳоро дар ёд надорад. Ҳама корҳое ки бо мо рух медиҳанд мо бояд қадр кунем. Танҳо ба майдон баро ва муҳориба гузарон. А пул боша худаш меояд, гуфтааст Чимаев. Дӯстон, шумо бо суханҳои Чимаев розӣ ҳастен ё ба фикри шумо ҷангувар бояд барои пули кам муҳориба нагузаронад? метавонед фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. То боздид, хонободу сарбаланд бошен.